ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи файзи дастархон меҳмони хонадони шумоён аст. мо бисёр хурсанд ҳастем ки барномаи моро шумо тамошо мекунед ва фикру пешниҳодҳои худро ба мо иброз бендоред. тавассути телефон ба ман занг мезанед ва мо барномаи худро ки дар сомонаи телевизиони Симои Мустақили якум мегузорем онро тамошо мекунед ва ба мо фикру андеша, пешниҳоду дархостҳои худро онҷо менависед, хуб мегузоред ва албатта мо онро мехонем ва мувофиқи дархости шумо амал ҳам мекунем. ман барномаи имрӯзаро аз як паёме ки оғоз мекунам, онро бароятон қироат мекунам. Раҳмати калон муҳаббатҷон аз ин рӯзҳо барои қатъи самбусаи гижда карданаша манбаям ёд медиҳед ми. Саломат бошед, бо эҳтиром, ҳамшираи тиб аз Чикаловск, яъне аз шаҳри Бӯстон. ин вақте ин паёмак ба ман дастрас гардид, ба ман расид, ман бениҳоят шод гаштам ва ман хурсанд аз он ҳастам ки ҳамшираҳои тиб моро тамошо мекунанд, новобаста аз серкорӣ дар вақти фориғ аз кор моро мебинанд ва албатта бо умедине ки бо мо дар тамос ҳастанд, фикру мулоҳизаҳои худро мегӯянд. Албатта ҳамшираи азиз, алҳол мо бароятон тани сеҳату хотири ҷамъ, дили беғам орзумандем. Бигзор қувваи як бузурги насиби шумо бошад, зеро имрӯз шумо кори мушкил вале бо масъулият, бо ифтихорро ба дӯши худ доред ва ба мардум шифо мебахшед, наҷот медиҳед, кӯмак мерасонед ва албатта мо ҳам дуо мекунем ки бигзор коронавирус аз кишвари мо, аз тамоми ҷаҳон ба тезӣ дур шавад, нопадид шавад ва албатта беморон шифо ёбанд ва мо ҳамроҳи шумо воқеан ҳам вомехӯрем ва ҳамроҳ на танҳо гижда, балки дигар таомҳои болаззаду таомҳои миллиро ҳамроҳ тайёр мекунем. алҳол ташаккур барои паёмак. алҳол тамошобинони азиз, имрӯз мо бароятон боз як таомеро пешкаш менамоем ва ман боварӣ дорам ки дар хона шумо низ онро тарзи тайёр карданашро албатта медонед, лекин бо баробари дидани хуб таоме ки имрӯз тайёр мекунем, албатта ман боварӣ дорам ки онро дар хона бори дигар барои аҳли оила шумо низ тайёр карда пешниҳод менамоед. таоми имрӯзаи мо акнун ба истилоҳи русӣ онро агар голубци гӯям, боз ҳам бештар шумо хубтар мефаҳмед. ана ҳамин таомро мо имрӯз тайёр мекунем. барои тайёр намудани ин таом барои мо карам лозим аст, хуб барг лозим аст, барги ангур ва дигар маҳсулотое ки шумо инҷо рӯи миз дида истодаед. хуб сараввал барои он ки карам ва баргро камтар тар кунем ва он каму беш мулоимтар шавад, барои ин ки печондан осонтар бошад, ман дар як декча об ҷӯшонда истодам. то ҷӯшидани об мо аввал гӯштро қима мекунем. гӯшти мо қима шуд. акнун онро дохили як зарф меандозем. мо одатан гӯштро қавурдоқ карда мемонем, як қисми гӯштамонро захира карда. гӯшти сиёҳаша фарзандони мо мехӯранд, вале думбаш мемонад. ҳамон думбаро ман аз гӯшт қимакунак гузаронда ва ана ҳамин таоми мо ҳамроҳ мекунам. хеле бомазза, обдор мешавад, камтар як қисмашро. акнун хуб инҷо меистад. мо ҳозир хуб нахӯдро аз пӯсташ ҷудо мекунем. хуб камтар мана ин хел шуданаш дар кор. нахӯд аз пӯсташ ҷудо мешавад ва ду ҳисси баробар бепӯст бошад, боз хуб хубтар аст. як сачоқчаро гирифта ба дохилаш мерезим нахӯдро. як қисми нахӯд кифоягӣ мекунад. боқӣ мондаи нахӯдро мо ба шӯрбочаи таомҳо метавонем хуб ҳамроҳ кунем. баъд бо ҷӯва онро мана ҳамин тавр сахт зер накарда ҷӯваро
гӯё ки хамирро боз карда истода бошем, боз мекунем. аллакай бинед аз нахӯд аз пӯсташ ҷудо мешавад. Мана ин тараф. акнун навбати хуб сабзӣ. Як дона сабзӣ кифоя. Як дона сабзӣ ва як дона картошкаро майда реза мекунем. ин боқимонда сабзӣ барои шӯрбоча лозим аст ба мо. майда нахӯти карда реза мекунем. тамошобинони азиз, шояд шумо ҳайрон бошед ки имрӯз барои чӣ ёрдамчӣ ман наменамояд нест. азамҷон медонед, мо имрӯз мӯи сари азамҷонро гирифтем. бинобар ҳамин вай нахост ки имрӯз дар барнома иштирок кунад, шарм дошт. хуб дар барномаи минбаъда, барномаи оянда ҳатман боз вай ба ман кӯмак мерасонад, ёрӣ медиҳад. албом моро тамошо карда истодааст. якчанд қабати карамро мо ҷудо карда гирифтем. аввал бигзор камтар истад. мо баргро аввал ба оби ҷӯш, дар оби ҷӯш як маротиба партуфта мегирем, то ки барг ҳам камтар мулоим шавад. аслан тамошобинони азиз, барои мо баргҳои маҳин лозим аст. азбаски аллакай имрӯз барги ток, барги ангур каму беш аллакай калон шудааст, ғафстар шудааст. ман кӯшиш кардам ки баргҳои маҳинтарро дарёфт кунам. хуб азбаски мо дар хонаи бисёрқабата зиндагӣ мекунем, баландошона, хуб дастрас намудани барги ток камтар мушкил аст. бинобар ҳамин чизе ки дастрас карда тавонистам, барге ки ёфта тавонистам, онро ҳаддалимкон кӯшиш кардам ки маҳинтарашро истифода кунам. хуб канам
хуб инҷо тайёр аст. Акнун карамро мо ба оби ҷӯш мепартоем, то ки карам ҳам мулоимтар шавад. Бедастпӯшак ҳамто бо дастбандӣ ба фикрам осонтар ва қулайтар аст. шумо кӯшиш кунед ки ин хел баргҳои ара набошад. ман ки хуб то қадри имкон ҷустуҷӯ кардам, танҳо анамин гуна баргро дарёфтам. мана ин гуна барги агар як луфт бошад боз беҳтар. бастанаш ҳам осон, ҳам гӯшт аз ҳар куҷои барг намебарояд, на аз мекасад. баъзи занҳо, ман ҳамин хел занҳоеро медонам, ки онҳо аз бесар шудан ё ифлос шудани хонаҳошон метарсанд. медонед барои чӣ? Барои он ки онҳо шояд нав тоза карда баромаданд, баъд мегӯянд ки ҳозир ҳама ҷо ифлос мешавад, ё ин ки маслан аз тайёр намудани таомҳои камтар душвор ҳатто худдорӣ мекунанд. акнун занҳои азиз, хоҳарони меҳрубон, шумо натарсед ки хонаҳотон шояд бесар мешавад, ифлос мешавад, чиркин мешавад. маслан ошхонаи шумо чиркин шуданаш мумкин, плитаи газии шумо ё ин ки деги шумо сиёҳ шуданаш мумкин. аз ин ҳолат шумо натарсед. мо занҳо одатан озодагиро дӯст медорем. занҳои тоҷик, ман боварӣ дорам ки ҳама аз паи кошонаи худаш аст, ошхонаи худашро тозаву озода нигоҳ медорад. ва як нафар устоди мо, устоди иқтисодчӣ, иқтисоддон, олими иқтисоддон Асрор Алиҷонович Ӯрунов дар яке аз барномаҳои Печтоби замон иштирок карданд, ки мавзӯъ дар бораи меҳмондорӣ буд ва он кас гуфтанд, ки ҳаргиз шумо наҳаросед ва натарсед, ки хонаҳои шумо бесар шудааст ё ифлос шудааст. ин протсесс аст. агар рафту нохост меҳмон омад ба хонаи шумо ва хонаи шумо начандон маслан озода аст, шумо аз он хуб хиҷолат нашавед, чунки дар ин хона протсесси зиндагӣ рафта истодааст, яъне ҳаёт идома ёфта истодааст ва аз ин ҳолат ҳаргиз маслан шарм кардан лозим нест. лекин албатта таъкид карданд, ки бояд ҳар як зан хонаву дари худро тозаву озода нигоҳ дорад. бахусус ошхона, сари плитаи гази назди ҳамин оштони худро тозаву озода нигоҳ дорад. ва ман албатта боварӣ дорам, ки ҳар як зани тоҷик аз паи тозагиву озодагии кошонаи худаш аст. ана акнун голубцы, яъне таоми мо тайёр шуд. аз ин тараф барг, аз ин тараф карам. ҳоло мо яксум мегузорем. хуб қариб ки таоми нимтайёрро аз паи шӯрбоча мешавем ва маҳсулоте ки инҷо қаблан тайёр карда монда будем, онро мо хуб барои бирён кардан тайёр мекунем. инҷо картошка аст ва сабзӣ. онро якбора хуб ба тарзи гулча ором медиҳем.
Ну, окей. Тогда наша сюрек. شكلك متشرفين. ягон таоми мо бенахуд тайёр намешавад. Қариб дар ҳамаи таомхӯрокҳое ки ман тайёр мекунам, ҳатман нахудро истифода мебарам. Акнун обро меандозем. оби бисёр лозим нест, чунки худи карам ҳам об ҷудо мекунад. тамошобинони азиз, ба дед чиндем баргро, карамро, ба фикрам ҳамин таомро далма ҳам мегӯянд ва ин таоми, агар хато накунам, озарбойҷониҳо ҳам ҳаст. Акнун дар ҳар як хонадон анҳамин хел табақчаҳои тунукагин ҳаст. Аз модарамо ба мо хуб тӯҳфа шудааст ва мо онро истифода мебарем ва болои дегро маҳкам мекунем ва сарпӯши дегро мепӯшем. тамошобинони азиз, баъди 2 соати ҷӯшидан хӯроки мо тайёр шуд. акнун онро мебинем ва ба табақ мекашем.
баъди 2 соати ҷӯшидан боз давоми 5 дақиқа агар бе оташ бе алав ҳамто дег дам гирад, хӯроки мо дам гирад, боз хуб мешавад. Мо 5 дақиқа дам додем хӯрокро, акнун онро ба табақ мекашем. тамошобинони азиз, ман боварӣ дорам он таомҳое ки дар файзи дастархон тайёр мешавад, шумо низ дар хона барои пайвандон онро хуб омода мекунед ва пешкаши фарзандон, шавҳари меҳрубон, ҳузуру хушдоманд менамоед ва дуои онҳоро мегиред. Албатта аввал барои чӣ ман дар хона мегӯям дар хона бимонед, дар хона бошед, зеро кӯмаки мову шумо барои табибон ин аст ки имрӯз мо дар хона бошем, бо пайвандон бошем ва таомҳои болаззатро тайёр намуда истеъмол намоем. Аз бемориҳо дур бошед, бемор нашавед. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед.